upstairs. Go upstairs. Go upstairs. Go upstairs. Let's go. дар ин видео мо мебинем ки духтаре бо номи Рия дар болои диван нӯшокӣ нӯшида истироҳат мекард. дар наздикии ӯ мо гурбаҳоро мушоҳида мекунем ки аниқ аст ки аз чизе нороҳат ҳастанд. каме баъдтар бе ягон сабаб вазъи бо гулҳо ба поён меафтад. духтар бошад аз тарс метарсаду мехезаду ба ҳақорату дашном додан медарояд. Why are you looking at me like that? What the f? What the f has happened? Hello? аз ин кори ӯ мо мефаҳмем ки ӯ аниқ тарсидааст ва намедонад ки чӣ шуда истодааст. аз ин ҳам аҷибтараш он аст ки камерае ки дар хонаи ӯ насб карда шуда буд оҳиста оҳиста ба поён меафтад, албатта худ аз худ. каме баъдтар бошад, ҳангоме ки дар утоқи хобашон ӯ ҳамроҳии шавҳараш ки хоб буд, падидаҳои ғайриоддӣ бо онҳо, албатта дар утоқашон рух доданро сар кард. сабаде ки дар рӯи фарши хона, яъне пол ки дида будед барои либосҷамъкунӣ меистад, худ аз худ ба хазидан шурӯъ мекунад ва ягон қуввае ки ба чашм наметобад, ашёҳоро аз рӯи тахтае ки дар ин ҷо ҳаст ба поён партофтан мегирад. пас аз ҳамаи ин ҳодисаҳо боз шавҳари Рия бошад мехоҳад ҳамсарашро бовар бикунонад ки ҳамаи ин тасодуфист ва ягон падидаи ғайриоддӣ дида намешавад. албатта Рия бошад ором мешавад ва ҳардуи онҳо боз дубора хоб мекунанд. аммо каме баъдтараш бошад, аз ин ҳам бадтар ҳодисаи даҳшатовартар рух медиҳад, яъне аз таххонаи онҳо як садоҳои ғайриоддӣ аниқтараш даҳшатоваре мебарояд. албатта чӣ тавре ки шумо аллакай тахмин кардед, ҳардуи онҳо ба падвал, яъне таххона фаромаданд то биёбанд сарчашмаи ин садои гӯшхарошро. маҳз дар ҳамин вақт буд ки ин ҳодисаи навбатӣ бо онҳо рух дод. Look, it's a basement. Yeah. The f is that? It's a broken frame. Yeah, that happens. Jeez! What the f? Okay, we need to go. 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 Well, where? Go upstairs. Go upstairs. Gee, go. Go upstairs. Go upstairs. Go upstairs. Go upstairs. Let's go. Go. Go upstairs. ҳатто одамоне ки ба ягон ваҷҳ ба вуҷуди ҷин бовар надоранд, баъди дидани ин видео албатта бовар мекунанд. бозам салом алайкум бародарои азиз. аз ширкати Сунамед ба шумо тавсия метиҳам. лёҳкии бронхи барои туберкулёз фоидаи хуб дора, барои сулфаи қоқ ва тар фоида дора. як секрети гаш ҳамия бародаро медонисте ки и бо хондани оятои Қуръони Карим тиёр шудагиай ва ба дигар дардҳо ҳам фоида дора. барои роҳи нафаси танг ҳамин хелчиёдам фоида дора. бародаро ин рақамҳо занг бизанед барои маълумоти бештар. мутахассисои ширкати Шифофармо ба шумо маълумоти бештар метиҳанд, ҳамчунин доставкаи бепул. инҳо сабаб. худо шифо. Шифофармо ҳамрози шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. لا تجزعي وإلى якчанд ҷавони индонезиягӣ дар бари ин ҷангали тропикӣ ба сайру гашт баромаданд ва ҳамзамон камераҳои худро барои навор гирифтани ягон ҳодисаи албатта ки ғайриоддӣ фаъол карданд. албатта ҳар яки онҳо бо худ камера доштанд ва якдигарро ба навор гирифтанд ки чӣ гуна онҳо аз найза хуб паронда метавонанд. албатта ба мақсади парондан ба он ҷо рафтанд. маҳз дар ҳамин ҳолат буд ки онҳо бо як махлуқи ғайриоддӣ аз дахоли ботлоқ ки бо онҳо ба контакт баромад ҳис карданд. Muka aku sama Lord kemarin. Ini kayaknya dia
kritis banget ini. Itu tembus tuh kepalanya tuh. Itu anak kan. Coba kau mendekat sedikit Sadega. Dia ngelawan nggak, berontak nggak? дар ин ҷо мо хуб мебинем ки як махлуқи ноаён ба инсону ба ягон олим ки аз дохили ботлоқ ба тарафи онҳо нигоҳ дорад бо чашмони каме равшантар. Sekalian aja Suk. Nanti kita coba cabut panahnya dulu Suk. Hah? гӯё ки ӯ зинда аст ва ба ин ҷавонон ягон ишора кардан мехоҳад. ҷавонон албатта дар назари аввал ҳайрон шуданд ва каме наздиктар ба ӯ омаданд то бидонанд ки ин дар ҳақиқат ягон махлуқ аст, ҷонвари зинда аст ё ин ки ягон ашё аст ба монанди ҷонвар шуда дар натиҷаи валнаҳои ботлоқ ба ҳаракат даромада истодааст. аз ҳама муҳимаш он аст ки агар ин видеоро бо диққат мо гӯш андозем баланд карда, мо мефаҳмем ки ӯ аз худаш чӣ гуна як садои хрике мебарорад, яъне нафас мекашад. ҷавонони ҳайроншуда аз наздик ӯро наворгирӣ ва ҳамчунин мушоҳида карда истодаанд, аммо метарсанд ки ба ӯ аз ин ҳам зиёдтар наздик шаванд. маҳз дар ҳамин ҳолат буд ки ин махлуқи ноаён ба ҳаракат кардан оҳиста оҳиста шурӯъ мекунад ва пас аз якчанд дақиқа бошад ӯ каме ҳам бошад ҳаракаташро тезтар мекунад ва мехоҳад ки ба наздики онҳо биёяд. ман дар назари аввал хаёл кардам ки ягон ҳайвоне ҳаст ки дар ин дохили ботлоқ пур аз лой шудаасту ва рангу намуди худро гум кардааст, аммо ҳатто ман тахмин намекардам ки ӯ то ин дараҷа бошад. марҳамат, наворро тамошо мекунем. ва шумо чӣ фикр доред дар ин бора? дар комментария метавонед фикрҳои худро бинависед.